Салом алейкум ҳамватанон. Як камтар кори хатогӣ шида, нофаҳмоӣ шида, ман праваи шофёрӣ наметавам ҷуро. Ман ягон хел права наметавам. Ман шуморо фақат дастгирӣ мекунам, шумо праваи экскаваторчики, тракторӣ, булдозерӣ ҳамихелӣ метавам то ҷура ҷон. Агар бихоҳӣ ҳамихелӣ экскаваторчики права дар кор боша, ҳам ватсап мада бинавис, номро шоз ман мегӯям 8921 907 48 Зоир. Бинавис ки манда праваи экскаваторчики дар кор, ном Музаффарам мисол бигирем. Шаҳри Москва. Ма тура ҳамон бачаҳои Москва мерафтаги қади пайваст мекунем, роид мекунем, ҳамҷа мераем, ҳамон мактаб мегирӣ. Не ки ман коғазоро ҳамаша 100% чи коғаз списка дар кор, ман ватсап дар роӣ мекунам, воро тайёр мекунем, тамом. Прамои қатъи Людмила гап мезанӣ, 100% мешаванд, мераем ҳамҷа пул мул ҳамон чизе мешаванд, ҳамуда бите, мада дар кор нест. ҳар боқӣ дар паноҳи худо боша, ҳамҷа нофаҳмоиши ман праваи тоҷикӣ, русӣ, водительский намекунам. Фақат шумо як хоҳиш ҳамин дастгирӣ кунем, подписатсия лайк.